ассалому алайкум дӯстони азизам, умедворам ки хуб ҳастед. имрӯз мо нарху навои посудаҳоро тамошо мекунем. дар ин ҷо манам хел мевагирак, донагирак, мағзу мавизгирак, қандгиракҳои лошкои зебо, ҳамаи инҳо ҳастанд. инҳо аз 150 боло 250 сомам ҳаст, 300 500 сомонаам ҳаст. ман ин 299 сомон мевагиракҳои зебо. баъд ин тараф посудаҳо. ино тарелка, коса, пиёла, чойник комплекташ 1000 боло. донагеш тарелкаош 7 сомон. ҳар хел мана тамошо кунед оҳиста оҳиста. баъд ино шишагино, мураббогираку ҳарчиё. иноам мевагирак, лошкагирак, шакаргирак, ин чойник, пиёлаҳо.